бюджети ҳармоҳаи оилавия созед. худатун ба ойлик тиед. аз дарони даромаде ки шумо худатунро мегиред, як фиксировани ойлик тиед худатун ба. шумо баъд ҳамон расход ба одат мекунед. мана мисол гӯем, агар шумо ҳамин доимо худатун ба ҳамин ойлик додан гиред, мисол гӯем шумо тасаввур кунед ки ҳар моҳ худатун ба шумо $200 ойлик дода истодед. ҳамин $200 барои худатуну аҳли оилатун мерасад. ҳамон ойлике ки худатун метиед. ҳамон ойлик ҳамон аз куҷо ин ойлика гирифтантун дар кор. ҳамон ойлика буданаш дар кор ки средня зиндагӣ кардан шавад. слишком бой не, слишком камбағал не, ҳамин як мобайн зиндагӣ кардан шавад. ана бюджети ҳармоҳаи оила, расходи ҳармоҳаи оила. ин мазмунаш ҳамон аст ки шумо аста-аста ва анча ба мурури замон одат мекунед ҳамин пул ба расход ба зиндагӣ кардан. баъд даромаде ки зиёдате ки мешад ҳамевая шумо сармоя ҷамъ кардан метоед. То есть барое ки расходотон зиёд шуда набаравад, якум чӣ кор кардан дар кор? Бюджети ҳармоҳаи оила сохтан дар кор. дуюм, ақаллан ҳар моҳ 10% даромадатон отдельно ҷудо карда мондан гиред, як тараф ба ки ҳамон расходи солонатон бурояд.